чӣ хел ай телеграм реклама бихарем ва чӣ чиза нигоҳ кунем ки фреб нахӯрем. Ба як просмотре ки дар ҳамин таг мебинем ку ба рӯи нигоҳ накунед шумо. Ҳатман ҳамин чиза дар хотиртон бигиред. Чӣ хел реклама бихарем ва чӣ чизоро нигоҳ кунем вақти рекламада харидана. Вақти рекламаро хариданда биёед сар кунем. Ман ҳозир нишон метиҳам. او روز نیداونا ما خودم آیا کانال دیگر رکلام خریدم. آدمش یه خیلی رفتار کرد که من هیچی نفهمیدم چی شد. بینین تماشا کنین وقتی ای آدم رکلام میخری بگو که من در استاتستیکای کانال تا روی که چه استاتستیکا میکنن ایجادا میجا میگویشه سه نقطه статистика. ما ҳозир хушрӯ када шумода дар бораи статистика мефаҳмонам. Мисол кадомаш чия ки ҷоша нигоҳ кунен ки ҷоша нигоҳ накунен дар ҳамо вақти публикатсияи короче вақти реклама хариданда чира нигоҳ кунен чира накунен. ай ҳама болои боло мегзарем. тарафи болода шумо ина общая нависаги ку общая намиҷа чиша нигоҳ кунен 2,6 подписчик плюс 691, короче, зиёд чидестай ҳами чиз подписчикош. Фаҳмо? Якм. Ҳами бинем ки канала зиёд чидестай подписчикош ё не. Дуюм 79% уведомления включени. Вақте ки ты да ай канал ягон публикация мекунам ку уведомление мия 79 нафар ҳами чиза гирон мондагиан киштагӣ нестан. И хеле хубай барои чиз. Номаш чия? барои канал барои рекламаи ты хубае ки вақти одам рекламаи тыра публикация кард да мардум уведомление мерава. И аҷоиботай. Сеюм мегзарем 2,2к просмотри постов. Ина айма минус 2487. Короче просмотрои постум камай. И ай чи зависит мекуна ай дига контенти мардум ки уё чӣ чиз публикация мекунанд. Фаҳмо? Чӣ чиз уё публикация мекунанд и чиз ай ҳаму зависит мекунад. Ина ай 2,2к подписчик. Иш пересилка постов. И вақте ки ман ягон чи публикация мекунам ку уё дар якдигаришон шиносошонда мепартояна поделиться мекунанд ҳаму чизоай. Ина мисол айма минус шидай чанд 4 кас поделиться кадай ҳами чиза. вақти ӯ скриншотча ё видеои ҳамиҷаша роӣ мекунанд шумо ҳами чизоро аҳамият диҳед. ҳами чизо зур бошанд. ки чанд қад чизои ҳамисинаш зур боша одам чӣ гӯм зур меша наоборот ай сарака чанд қад ҳами чизош зур боша рекламаи ӯ канал қимат меша. ира шумо бояд бифаҳмед. мегзарем дар поён ту мегиша ки ма да як моҳа статистикаи каналта роӣ ки ина иҷаша меги ки неҷара як моҳа ки бин ина мисоли хеле кат як моҳа намешидай ай 13 март то 3 март шидина. ай 13 март ҳами канали ҳуйкадагӣ ина 12 ҳуйкадагӣ ай 0 фақат боло рафтистай ами подписчикош. ина и чиза бояд нигоҳ кунӣ вақти чида рекламада. бо поён мерем. ина нишон метиҳад ки чанд кас подписаться шид чанд кас отписаться шид. болонгӣ саузаи подписчико ай поёнгӣ отписчико. и маънош ки би чанд қа одам кам отписаться шидаги айҷа ҳаму қа мода хубае ки мардум ай мо отписаться намешаванд ай каналмон. ина и ҳозир статистикаи ҳами схемаи топай каналай дидестиё як бораи қадар подписаться шид ба омад пасшид баъд яхе рафтесай кам меша зиёд меша кам меша зиёд меша не ки отписчико кам шидесай. и чиз хубай барои канал ҳами чиам аҳамият битиҳен. анаи уведомление ки да ӯ боло буд ку и ҳами чизаи просто хеле фаҳмондагие ки ина сирохо мега ҳами қаодам кишт уведомлениёра не ки да боло дидем ки я намуди дига буд. и рӯз ба рӯз нишон додесай ки и рӯз иқа кишт и рӯз уқа кишт. вақте ки да ягон каналтон реклама мекунен оли нишон метам чӣ кан дар кор. бинен просмотри по часам. ина ай кадом вақт соата мардум медиромадиам просмотр кадан. март 23 март ина соати 1 обед да зур будай ҳами чиз публикация кардан якада агар публикация кунӣ хиткадӣ вақти зур будай значит метавонем ки ина ай соати 9 то 1 то 5 ё ай 1 то 5 публикация кунӣ. шумо бинем ки анами хеле вақт шуда ӯ одам рекламаи шуморо публикация кунад. фаҳмо? имина анами хеле вақт шуда публикация кунад. бо давомиш мерем. ана иниҷа источники просмотро источнике ки мардум ай киҷо омадан чихе омадан ба чӣ чизо омадан. дар лични чато мардум инами қадар роӣ кардиан ҳозир ҳамаро бикишам
то 200 нафар дар лични ҳами каналам роӣ кардиянд. Дар дига канало то 440 та дар дига канало ҳами ссилкаи канала бигем роӣ кардиянд. Дуругоиш ҳама намедонам ай ҳар ҷоҳо ай группаодам роӣ кардиянд. Инаи қадар зиёра бикишам группаода инаи қадар роӣ кардиянд. Через поиск и қадар одам омадай схемаи топ поистода мисол подписчико иш подписчикош чанд кас дид? Ина 11600 кас ҳамаи просмотрора тамошо кард дид. Ҳамаша гирон кунем ихебеста хушрӯй бо тамом. Ана источники новых подписчиков через киҷо омадан подписчикои ҳами канал через URL через сторисо да вақте ки ман ссилкаша мемонам ё ки дар вай канали дигари вақте ссилкаша мемонам вая мебинен. Шумо ҳатман ҳамин чиза аҳамият битиен ки вақти ӯ одам агар через URL ё через канали и чизо набоша ку дуругое боша агар значит уҷа накруткае каналои телеграмам накрутка мешаванд. И чиза даётон бигирен через накрутка. Баъд ини ми чизаш безеб дамо камтар ки русски нависагиай ку ми чиза агар не ҳама тоҷикоан русски канал телеграм давлати Тоҷикистон надорад дар дурунуш фаҳмида намешава ҳами чиза. Мисол неви 450 короче мега ҳама подписчиҳо қариб русскияй забони узбекиш камтарай русски ҳаму тоҷикое ҳастанд ки ина мисол аз настройкаҳои телефони ман бидрои мега ки ай чунки ҷои Россия гӯёҳӣ кардагиай ҳами программа. Ана активности канал инеш активности каналай просмотр чанқа мешава. Оля бахшиш и болонгира хиёл мекунам фаҳмиден. И чиз камтар ҳамиш безебай русски дига давлатҳо бинен ки набошанд ами русски бошанд значит тоҷикоан. Ана активности каналда мегзарем. Ини активности каналаш боша и ҳами чияй зиёдам набурая и канал чихе зур рафтесай ё безеб рафтесай. Мисол зур фаҳмо чихегум лайкош просмотрош зур рафтесай ё зур нарафтесай и ҳами чиза фаҳмондесай. Зардыш поделиться кардан ин ҳама қадар одам просмотрош ине қадар одам дид. Ба поён меем охираш иҷа чизое ҳастае ки мардум поделиться мекунанд қатъи шиносошон ё қатъи ҷуроошон. Посто публикатсияҳои мора мисол ин ҳамин публикатсия ма як ҷода ин ҳамин қадар одам ин ҳамин қадар одам поделиться кард дар якдигариш хит кади схемаи хеле ҳозир бо ки ҷошид инаи чизи дигари инаире қадар одам поделиться кард просмотраш и қадар шид через поделитсияи ҳаваё назар мекунем биёи шумо якам ҳамун чиза аҳамият диен диюм аҳамият диен ки дар ҳамун канал ин ҳамин реаксияҳош гирон боша. ҳар чӣ қадар реаксия бисёр боша ҳамун қадар хубай барое ки мардум да хубае ки вибр дошта бошанд чизе мехостаиш ина даи гӯҳ гирифтиянд чандта майли и вибри ӯ одамай мехоҳад любое чиза бигира и вайда фарқ надора мисол главне ки вибр боша ки ҳамун одамо назад шав ҳамун одамо битонанд чизе мехостагишона гирифта. Фаҳмошид хиёл мекунам хушрӯ фаҳмондам. Баъд бинен ки ҳамун канале ки шумо реклама гирифтесен ине хеле поделитсаҳо мондагӣ ҳастай поделитсияш мондагӣ ҳаст ё нест и чиза шумо аҳамият битиен. мо мисол канали программаҳомон аюҷа скриншот карда намеша аюҷа поделитсия карда намеша ки уҷа рекламаш қиматтаре назар ба и канал да ҳамин чизҳоам дар назартон даҳаштон бигирен 10,000 подписчик дошта бошаву ине хеле мисол просмотрошу реаксияҳош хеле набоша ку вай намеарза ки суми калонда ай вай реклама бигирӣ. Баъд ай контенти каналам зависид мекуна. Контенти канал мисол чӣ публикатсия мекуна вечно чизои приколни публикатсия мекуна видеои ки тоҷико ҳамиқа кора метавонам қисми зиёдаш прикол ё музика ё ягон чизеам хелиё ё ки ягон эксперт ягон чиза фаҳмондесай ягон устои ягон чӣ мисол дар бораи чизе нақл кардесай ё хеле шумо ҳамин чиза ҳатман вақти пеши реклама харидантон аҳамият битиен. қатъи шумо некрусшоҳ буд и блогтиҷияй ине канали рместиҷияй дар телеграм рместиҷи поистиен биёвен насиб подписатся шавем поделиться кунен қатъи ҷуроотону ҳатман
ҳатман барори кор шумода то оянда чӣ гуфтум охир шакаручи бачаако панотон ба худо дар рекламахарӣ фреб нахӯрен барори кор бо то видеои оянда насиб бошам хеле видео мекунем дар бораи телеграме қа чиз мефаҳмонам барори кор шумода давай